бародари азиз, мурдаи ҳами бародара аз хона ёфтагиаст. Ман ҳамаша наворора дар телеграм мепартом, ба хотире ки дар ютуб мумкин нест. Бидурен поёни комментария да ман телеграм менависонам. Бидурен бародарҷоно тамошош кунем. Бародари азиз, аз айни ҳаму хонара мурдаша аз ҳаму дуруни бародари азиз, картаи худшонаи Аллоҳ шоҳид аст ки ҳар коре ки ҳаст бародарҷоно ба хотири Аллоҳ аст. Мада ягон суми ягон кас дар кор нест. Бародарҷоно, чӣ саҳме ки мехоҳед бигзаронед, ёрдамш кунед, дастгириш кунед. Ассалому алайкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародарҷоно, хоҳиш мекунам навора да канса тамошо кунем. Маълум аст ки дар чӣ масъала суҳбат мекунем, яъне ки гап мезанем. бародарҷоно, яъне ки нигаҳ кунем ки бародарои азиз, дар ҳаққи бародар дуо кунем. бародарои азиз, аз ҳамин лайки комментария ягон ҷуд намешкана, ягон дастам шалпар намешавад. ҳамин як лайкш мезабдаста мерафтай. яъне ки ҳамин навори мо бародари азиз, яъне навори мову шумо распространият мешавад. бародарҷоно, дигар бародаро яъне ки аз ҳамин кор огоҳ мешаванд. бародари тоҷики худмон гузашта шудагиай да канса тамошош кунем. бародарҷоно, нигаҳ кунем да бародарон, хоҳиш мекунам ҳамин лайки комментариятона дар ҳаққиш як дуои нек кунен, як лайкш бизанен ки шутоби паҳн шавад. яъне ки бародарҷон, кори хайр аст, кори нек аст, кори хуб ҳаст. оз як рақоса агар бибуроя биҷунбона, мебуроен дар ҳамун бе ягон мисуса мезаненаш. баъзеё дар назар дорам. ба ҳамун хотир бародаро, ин як коре ҳастае ки вақте ки ту ба хотири Аллоҳ ҳамин кора мекунӣ, иншоалло ки маблағе надорӣ, ёрдам кунӣ, дастгирӣ кунӣ, яъне ки аҷри ҳамира мегирӣ. барои чӣ? барое ки ба виҷдони пок, ба нияти нек ту ҳамин кора кардеса. бародарҷоно, бародари азиз, бачаи 22 сола, бачаи 22 сола, бачаи худмон, бачаи тоҷики худмон, Аллоҳ раҳмату мағфиратиш куна. аввалин гуфтанем ки худованд раҳмату мағфиратш куна. парвардигори меҳрубон падару модарашда, яъне ки семияшда сабри ҷамил хоҳонем. худованд сабри ҷамилшон та. бародари азиз, нигаҳ кунем ки фарзанди қирик ҳаста, ҳамин хел яъне ки нигаҳш мекунӣ, калонш мекунӣ, тарбияш мекунӣ, ба воя мерасониш, мехоҳӣ ки аз ӯ як ҳосил бигирӣ. аз ӯ як ҳосил бигирӣ. иам як неъмати Аллоҳ аст ки Аллоҳ ҷони ира мегирад. Аллоҳ вақте ки бихоҳад ки ҷон таки бигира, ҳар як чиз сабаб мешавад. бародаро, як кас дар дарё ғарқ мешавад, як каси дигара мошин мезанад, як кас аз стройка меғалтад, як каси дигар намедонам мошин мезанад, як каси дигара мекушанд, як каси дигара мепаронанд, як каси дигар ба дигар ҳамин чизҳо, яъне ки Аллоҳи меҳрубон ҷоншона мегирад. ай бародари мову шумо бародарҷоно, аз кор меояд, шав дар хона, хазайни хона, се хонаҳа, уш дар ӯ хона, иш дар и хона, ҳамин хел чизеро дар болои газ мемонанд, хостанд тайёр кунанд ки мақсад бихӯрада. саҳар бародараш меояд ки ҳама ғавғо дар квартира нестанда, меояд ки на телефон мевардора, ҳеч ки намевардора, меоянд мегӯянд ку чӣ гапай, мега бифаҳмем ку чӣ гапай, нигаҳ мекунанд ки ҳама дар дроманиш намемонанд. мега чӣ ба дроман, мега друнда трупай мега. яъне ки бечора ҳамун қадар бедор шуда, газ ҳамин вақте ки газ ҳуй шуда, чӣ хелай бародаро, газ ҳуй шуда, ҳамун қавуспед кай ки аз мун хона давидай ба баняра рафтай. давидай ба баняра рафтай, хостай бечора ов ягон чиз куна. субҳаналлоҳ, аллоҳу аълам, худо худаш медонад ки чӣ мақсад доштай бечора. ҳамун қавуспед карда ки дар баня рафтай, ҳамута ғалтидай ҷонаш биромадай. яъне ки бародарҷоно, ин хел ҳолатҳо мешавад. як дар ёдтон боша, як навори парт уфта будам. бисёр бародарои тоҷик, бародарои узбек ҳамин хел газ ҳамин тавр мешавад, хона мақсад хона дар мегирад, мекафада вақте газ чӣ мешавад.
но ин ё ягом чиз нашидае хай дарак ёфтан омадан гирифтанаш алҳамдулилло айни ҳол даморг аст бародарҷоно алҳамдулилло бародаро ана маблағи роӣ карданша ҷамъ кардагиам бародарҷоно яъне ки камбизоат дастам бародарҷоно ба ҳамун хотир ман хостам пешкаш кунам шумода папросид кардан мада ман шуморо хоҳиш мекунам зора мекунам яъне ки бародарҷоно худ мара талбанда бигин чизяни бигенам бародаро ба хотири алло кадомед ки зурат бираса як ёрдамш кунен як дастгириш кунен ҳаёт ҳамин ба дастайда бародарҷоно бародаро фикр накунед ки шумо як маблағе ки мегзаронен и бар шумо бар намегарда иншоалло и бар мегарда вақте ки фи сабилиллоҳ мекунем бародаро ба хотири аллоҳ ки мекунем яқин бидонем ки и бар мегарда бародарҷоно ин ҳами хеле бародари азиз нигоҳ кунем ки мақсад чӣ хел аст фарзанда калон мекунӣ мехоҳӣ як меваи фарзанда ширинии фарзанда бибинӣ ки аллоҳ мегираш инам як неъмат аст алҳамдулилло аллоҳ раҳмату мағфиратш кунад аллоҳ худаш медона ки аллоҳ хубтар донотар аз мо аст ки барои чи ҷони бародара дар ёшиш гирифт ба ҳамун хотир бародари азиз мо ҳамамон ҷомон ҳамуснай ҳамаи мову шумо ҷомон ҳамуснай мемирем яъне ки гуфтанием ки ҳар коре ки мекунӣ фуромӯш накунӣ ки кори бад бошам ҷавобша метӣ кори некам боша ҷавобша метӣ ба ҳамун хотир кӯшиш кунем ки як кори хуб кунем як кори нек кунем ки шитоби бародари азиз як кас раҳмат мемӯгад имрӯзо нигаҳ мекунам хай бародаро алло баракатон мута ҳастаин бародарое ки алҳамдулилло занг мезанен мегӯян ака сабр ки ҳеҷ шонагӯ ҳеҷ шонак яъне ки ҳамун шахсиятҳоро дар назар дорам дашно мекунен ҳақорат мекунен видео мекунен дар таи видеоҳотон ҳазорҳо кас мара аз оча ҳақорат мекунад аз падар аз тамоми чиз ҳақорат мекунад албатта ки баъзеҳо ба дараҷаи номард шидагиен ки дашноми ҳақорати мара мебурорен дашноми ҳақорати онҳоро намебурорен намегӯен ки ҳамин бародари мо чанд қадар сабр кардагӣ аст як бор ду бор се бор сабр кардааст худ чанд бор гуфтгап задагӣ нестай не ки чӣ кор мекунед мебурорен касия ки мара мебурорен мегӯян касиякҳои дигар касоро намегӯян яъне ки касиякҳои худтонро намегӯен вақте ки аз семья боша аз куҷое боша набоша дашнома ҳақорат мекунен худтонро мегирен тоза мекунен назди аллоҳ ҳар як кас ҷавоб мегӯяд бо мезанем ки ана итаво ана ихел фуромӯш накунем ки ӯ парвардигоре ки мово худта назорат кардеста мо ҳама дунёро назорат дора ӯ аз раги гардани мо хабардор аст имрӯз хаб ки кунӣ ман қарчо фаҳмидем ки заслабисти принимат мекунанд вақти биромадӣ гап задӣ албатта ки имрӯз як ҷо як қавм шидагиен қавмпарастӣ мекунен қавмпарастӣ як қавм шидагиен яктит имрӯз як видео кардӣ пага яктит мекунӣ рӯзи дига яктит мекунӣ хиёл накунед ки мо метарсем чизое ки шумо мекунед шумо мара натарсонем шумо мардабача бошем биёем қатима рӯпарӯ қатим гап занем надорем духи надорем ки биёем гап занем не ки яқин бидонем ки инам бародар 22 сола ҳаст ина гузашта шид рафт 22 сола анами шумо ани як рӯз не як рӯз неми чӣ хеле ки бечораро мурдаша пакет қати гирифта бировардестан ку и чиз бояд барои мора дарс боша ки шавхови саҳар мехезӣ ки мурдааст шавхови саҳар мехезӣ ки мурдай и чиз бояд барои мора дарс боша ки эй мардам блогеро бас кунен аз худо битарсен ин наворое ки мекунен ин наворо як умр мемонад ба ҳамун хотир вақте ки гап ки бизанем ман хидмат тоза намегирам ман намегӯям ки ман намекунам ман ҷанг намекунам ман дашном намекунам ман ани мекунам не ки дар он вақте мекунем ки шумо 3 бор 4 бор мара мегӯям баъд ман мехезам як навор мекунам шумо 10 бор мара мегӯям ман мехезам як бор мегӯмтон барои ҳамин қадар ман ба аллоҳ супоридагитонам
мардако там мардакен ки биёен аз пеш гап занен, фитна надозен. оля фитнарани гуфтесен ки ин фитна нест, ин нормалияй. нормали рӯзи қиёмат ҷавоб мегирӣ иншаалло ба амраи худо. ба ҳамун хотир ҳар як чиз вақту соати худша дора. ҳар як чиз вақту соати худша дора. имрӯз субҳаналло намедонам на хориша фаҳмида мешавад, на миллоша фаҳмида мешавад, на ягон та дигаша. набарод ино бояд намуна бошанд. ин шахсиятҳо бояд намуна бошанд ки бояд биброянд. вақте ки як ҷанг разбори моро мебинанд, хай мо илмку надорем, мо як ҷанг разбори моро бинанд, ба ҷои бибуранд дита насиҳат кунанд ки фалонӣ, меҳмадонӣ, аз худо шарм кун, аз худо битарс, имрӯз дашном ҳақорат накунӣ. не, набарод фитна медозанд, ҷанг ҷанҷол медозанд ки як кас тамошошон кунад, як кас намедонам диққатшон ҳамун тараф бошад. ба ҳамин хотир вақти соати дорад ки ҷавоб мегирӣ. имрӯз барои навсад меҳнат кардӣ, кашокаш кардӣ ва як бародарта сиёҳ кардӣ, яқин будон ки пага ҷавоб мегирӣ. раҳмати мурд рафт ки мардак чӣ планое дошт дар дилаш, чӣ умедое дар дилаш дошт ки штоби ман пага зан бигирам, як хонаву дар кунам, худ мошин бигирам, як зиндагии хуб кунам, соҳиби фарзандор шавам. ҳаёт ҳамин аст. ҳаёт ҳамин аст ки шав хов мекунӣ, саҳар дига мехезӣ, не мехезонанд, мебаранад. ба ҳамин хотир аз худо битарсем. худо нигаҳбонтон бошад. бародарои азиз, картаи ҳамин бародаро аст. картаи тағаш аст. картаи дигареш аз падараш ҳаст. яъне ки бародарҷоно саҳмехтона бигзаронен, иншоалло ки савоб мегирен. аллоҳи меҳрубон дар умри ҷонтон баракат диҳад. саломат бошед.